салом тамошобинони арҷуманд. Инак мо ҳузур дорем дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди корхонаи пойафзалбарории Чанд. Албатта дар ин корхона аз пӯсти чорвои калони шохдор зиёда аз 200 намуди пойафзол истеҳсол мекунанд. дар ин корхона пӯсти калони чорворо коркард намуда, чарм, пойафзол ва дигар ашёи лозимаро истеҳсол намуда ба фурӯш мебаранд. Инчунин бояд гуфт ки дар ин корхона чарме ки аз пӯсти чорвои калони шохдор истеҳсол мешавад, ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ҷумҳурии халқии Чин صادرات менамоянд. Инак гузориши муфассали моро якҷоя тамошо мекунем. барномаи коркарди пурраи ашёи хом яъне пӯст ва пашми чорво дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2024-2023 мутобиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи банақшагирии стратегӣ ва дурнамосозии давлатӣ нақшаи чорабиниҳо бахшида ба солҳои рушди саноат барои солҳои 2022-2026 ва барномаи саноатикунонӣ бо суръати ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 таҳия шудааст. Барнома ҷиҳати муайян намудани сиёсати давлат дар рушди саноати сабук дар 7 соли оянда ва ба даст овардани натиҷаҳои баланди истеҳсолӣ, самаранокӣ ва содироти маҳсулот равона гардидааст. айни замон дар ҷумҳурии Тоҷикистон 4 корхона ба қайд гирифта шудааст бо иқтидори коркарди зиёда аз 2 миллион дона пӯст маҳсуб мебошад. Инчунин дар баробари ин сол аз сол рушди истеҳсоли коркарди пӯст низ ба назар расида истодааст. дар давоми 10 моҳи соли равон аз ҷониби корхонаҳои коркарди пӯст ба миқдори 619,650 дона пӯст коркард карда шуда, аз ин миқдор зиёда аз 35% пӯсти коркардшуда аллакай содирот карда шудааст. дар ҷумҳурӣ дар самти истеҳсоли пойафзол низ 22 корхона ба қайд гирифта шудааст. иқтидори истеҳсолии онҳо низ зиёда аз 2 миллион ҷуфт истеҳсоли пойафзол ба ҳисоб меравад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди чарм соли 2005 дар заминаи корхонаи азими пойафзолбарории ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ташаккул ёфта зиёда аз 50 сол мешавад ки ба коркарди аввалияи пӯсти чорвои шохдор то истеҳсоли чармҳои рангаи табиӣ ва пойафзолҳои гуногуни чармӣ аз ҷумла пойафзолҳои низомӣ ё худ ҳарбӣ, махсуси корӣ, мардона, кӯдакона, варзишӣ, такпошнаҳо ва камарбандҳоро машғул мебошад. корхонаи мо баъди солҳои 2005 баъди соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастури ҳидоятҳои ҷаноби олии муҳтарам Эмомони Раҳмон ғайридавлатӣ шуда ба истеҳсоли чарму пӯст ва истеҳсоли пойафзол вобаста шудааст. дар ҷумҳурӣ яке аз калонтарин корхонаҳое ба ҳисоб меравад ки ҳам коркарди чарми хом ва ҳам истеҳсоли пойафзолро ба он мондааст. дар ҷилемаи чарми шаҳри Душанбе то имрӯз зиёда аз 200 намуд номгӯи пойафзолҳо истеҳсол карда мешавад ва боқимондае ки зиёдтӣ аз истеҳсол мебошад мо ба ҷумҳуриҳои Хитой, пӯсти нимтайёр, чарми ранга ба ҷумҳурии Ӯзбекистон содирот мекунем. дар 8 мағозаҳои дар ҷумҳурӣ мо ташкил кардем ки ба ҳама фаҳмондагӣ карда шудааст ки пойафзолҳоро бурда нишон медиҳем ва ба фурӯш мемонем ва ба ғайр аз бошад ба мардум фаҳмонда мешавад ки чорвои калони шохдор аз 50 то 120 сомонӣ харидорӣ мекунем. корхона бо 6 ширкатҳои бонуфузи ҷаҳонӣ дар самти истеҳсоли пойафзол муносибатҳои ҳамкорӣ дошта, дастгоҳу таҷҳизотҳо оид ба истеҳсоли пойафзолҳо аз давлатҳои Туркия ва Чин харидорӣ ва ворид карда шуданд. корхонаи мазкур дорои 6 адад коргоҳ ва ё сехҳо аз ҷумла коргоҳҳои коркарди пӯсти нимтайёри ветблю, истеҳсоли чармҳои ранга, порагарӣ, дӯзандагӣ, подошбарорӣ ва васлгарӣ мебошад. ҳамчунин барои пойафзолҳои гуногун такпошнаҳои махсус мутобиқ ба шароити иқлим ва ҷуғрофӣ истеҳсол карда мешаванд ки пойафзолҳо устувории бардавом дошта муҳлатҳои тӯлонӣ мавриди истифода қарор мегиранд. аз ҷониби корхона танҳо давоми солҳои 2015-2023 ҷамъият барои коркарди пӯсти чорвои шохдор ва истеҳсоли пойафзол ба маблағи 31 миллиону 565 ҳазор сомонӣ дастгоҳу таҷҳизотҳои замонавӣ харидорӣ намудааст. инчунин ҷамъият ҳамасола барои такмили ихтисоси кормандон аҳамияти ҷиддӣ медиҳад. имрӯз дар корхона якчанд кормандон ба фаъолият машғул буда бо маоши хуб сару либоси ягонаи корӣ ва хӯроки гарм таъмин мебошанд. мо миннатдории худамонро ба роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди чарм мерасонем ки моро бо кори доимӣ, хӯроки гарм ва либоси мавсимӣ таъмин мекунанд. дар корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди чарм ташхисгоҳи замонавӣ фаъол буда истеҳсоли маҳсулот аз чарми тозаи маҳаллӣ мутобиқ ба стандартҳои давлатӣ ба роҳ монда шудааст ва корхона дорои сертификати сифат мебошад.
қисми болоии пояфзол аз чарми тоза буда подошҳои пояфзол аз ашёи хоми каучук ва резинаҳои ҷисмонанд мустаҳкам истеҳсол мегарданд. тамошобинони азиз, албатта шумо чигуне ки аз гузориши муфассали мо огоҳ гардидед, барои истеҳсоли як пояфзоли чармӣ чӣ қадар масраф, чӣ қадар коргар, чӣ қадар вақт, чӣ қадар меҳнату заҳмат сарф мешавад. пояфзоли чармӣ яке аз сифатҳои беҳтарин дар корхонаи ҷамъияти дорои маҳсулототи маҳдуди корхонаи пояфзолбарории чарм сохта ба ҳисоб зода мешавад, ки барои тамоми шаҳрвандони Ҷизоистон пешкаш мегардад.